салом дӯстон, хушомдед ба канали пухтупазҳои хонагӣ. Мо имрӯз ҳамроҳ қавлама тайёр мекунем. Барои хамираш маҳсулот ба мо лозим аст: 1 кило орд, ним литр оби ширгарм, оби мо сахт гарм набошад, 1 қошуқи калон намак ва камтар дрож. Ман дрожи тар истифода бурсоям, метавонед хушк истифода баред. Ман барои чӣ дрож ҳамроҳ кардам? Барои он ки хамири қаламаи мо сахт набиёд, мулоим биёд. Барои печониданаш равған дохилаш, барои пухтанаш равғани растанӣ лозим аст. Мо дар аввал хамир тайёр мекунем. бисмиллоҳ. Мана 1 қошуқ намака ҳамроҳ кара оба хушрӯи омехта кара, мана оба гирифтем. Аку дрож ҳамаша хушрӯи омехта мекунем. дрожи мо об шавад. мана орда ҳамроҳ кара хамири сахт тайёр мекунем. мана мо хамира тайёр кара ба ду қисми баробар тақсим кардем. мана болашу пошта 5-10 дақиқа дам медем. мана хамири мо ҳам дам гирифт. мо ко хамиромои тунук мекунем. орд зада тунук мекунем ки начаспад. рости модарам тайёр кардасиям, ман видео гирифтасиям. гап зада ман видео гирифтасиям. як дута савол шуд ки дасти шумо не хай мана маълум. шуро тунук мекунем. тунук мекунем. митаб шуро тунук мекунем. фақат орд зада қаватош тунук мекунем ки начаспад. бояд мехай тунук шавад. бисёриҳо савол доданд ки апа мо ба тирак нест чикор кардем ки тунук кушода шавад, ҷуабақти намешавад. гуфтанд рости ман тирака ҳаминҷа харидам. масалан гирем мон дастакҳои бел мағозоба хозмакоба мефурӯшад. ман ҳамон гирифта истифода бурсиям. нав ҳамона истифода бурсиям. мана ёрдам мекунад барои кушодани фатиру қаламаҳо. мана бояд тунуки мехай калон шавад. мана тунуки чиқа шуд. мо ку равған мемолем. шуруи равған мекунем. мана равғана об карам. мана шуруи ҳама ҷошба равған мекунем. аз сабаби ман коргар буданам, бисёр мана модарам дастгирӣ мекунанд. мухлисо хай мепурсанд кай видео мепартоед. барои ҳамин модарам барои ман ёрдам мекунанд. мана шуруи равған кардем. ғафс кара ку шуруи мепечонем. мана ку мебурем. мана ку мебурем, қисма тақсим мекунем. масалан гирем ҳамон сковородки мепухтагитон ба нигоҳ кара калонтар, майдатар мебурем. хай ғафси бадам намкунем. хай ман асаби ман 28 сантиметр калон будан. ман қалими калонтар мепазам. ҳамин тавр мисли фатир мепечонем. ҳамаи мо медонем. мана якта зуволи мо 2 дона қаламаи калон шуд. дута зуволи мо 4 дона қаламаи калон. калони 28 сантиметра тайёр мешад. мана ку корд мезанем ҳар ҷошба. мана корд мезанем ки қаватош пазад. мана мо сковородкомо камтар чарб мекунем. тамом мо равғани бисёрба намепазем. худаш қаватош равғанӣ, баъд равғанини бисёрм биёд. мана нигоҳ кунед, фақат чарб кардем. мана қаламаи гирифтем сковородкобиё алоби паст мепазем ки хушро пазад. аз сабаби дрожаш будан мулоим мебиёд.
мана қаламаи мо равғанкарим ин тарафашам фақат чарб мекунем аку чаппа мекунем. мана қаламаи мо пухт, нигоҳ кунед чӣ хел варақош аҷоб омад. мана метавонед шакар пошед. боз ҳам барои болаззат шудан мо шакар пошидем, метавонед напошед. мана чӣ гуна мебинед қаламаи мо ҳам тайёр шуд. мана 4 дона варақош аҷоибот омад. варақаши нигоҳ кунед, ҳамаш дона дона мулоим аз сабаби дрожжаш буданаш. шумо ҳам ҳатман барои наздикони худ тайёр кунед. канали моро дастгирӣ кунед, подписатсия кунед ва ёру дӯстои даъват кунед. иншоалло боз видеоҳои беҳтару беҳтар мешавад. хайр, то видеоҳои оянда дар паноҳи худо бошед.